салом алейкум дӯстон, ин канали Таҷ Медисина TJ мебошад ва мо тасмим гирифтем оиди мавзӯи ковокии даҳон ба шумо маълумот пешниҳод намоем. Бо диққат бошед, рафтем. Сараввал мехостем ба шумо хотиррасон намоем ки дар мавзӯи имрӯза оиди қисматҳои ковокии даҳон, девораҳои ковокии даҳон ва узвҳое ки дар ковокии даҳон дохил мешаванд ба шумо маълумот хоҳем пешниҳод кард. хуб, сари масъалаи якум. хуб, қисматҳои ковокии даҳон. хуб, ковокии даҳонро ба ду қисмати асосӣ ҷудо менамоянд. Якум ин қисмати даҳлез, дуввум қисмати ковокии аслии даҳон. хуб, якум қисмати даҳлез гуфта фосилаеро дар назар доранд ки байни лабҳо, лунҷҳо ва дандонҳо ҷойгир шудааст. Ин фосиларо ном мебаранд хуб қисмати даҳлези ковокии даҳон. хуб, мегузарем ба қисмати дуюм, яъне ковокии аслии даҳон. Ин ковокие ки аз фосилаи дохилии дандонҳо сар мешавад то ба ҳалқ. хуб, мегузарем ба масъалаи дуюм. хуб, яъне девораҳои ковокии даҳон. яъне ковокии даҳон аз кадом девораҳо иборат мебошад? хуб, он аз 4 девора иборат мебошад, яъне девораи пеш, паҳлӯҳо, боло ва поён. хуб, аз пеш девораи ковокии даҳонро ташкил медиҳанд лабҳо. хуб, яъне лабҳо девораи пеши ковокии даҳонро ташкил медиҳанд. дуввум, яъне аз паҳлӯҳо лунҷҳо девораҳои паҳлӯи ковокии даҳонро ташкил медиҳанд. сеюм, аз қисмати болоӣ коми сахт ва коми нарм, яъне девораи болоиро ташкил медиҳанд ва аз қисмати поён, яъне девораи поёнии ковокии даҳонро мушакҳои зери забон ташкил медиҳанд. ҳамаи ин узвҳо дар якҷоягӣ девораҳои ковокии даҳонро ташкил медиҳанд. хуб, яъне мегузарем ба масъалаи сеюм. узвҳое ки дар ковокии даҳон ҷойгир шудаанд. ба ин узвҳо дохил мешаванд забон, дандонҳо ва инчунин ғадудҳои луобии даҳон. хуб, сараввал забон, яъне узви мушакин буда дар ковокии даҳон ҷойгир шудааст ва хело ҳам вазифаи ҷолибро иҷро менамояд. яъне забон вазифаҳои гуногун доро мебошад ки хулас якчанд аз онҳо чунин аст. яъне забон дар чашидани маззаи ғизо иштирок мекунад, дар рафти сухан гуфтан иштирок мекунад, дар ковокии даҳон ҳангоми майда кардани ғизо, яъне ғизоро аз як тараф ба тарафи дигар тоб медиҳад. хуб, ба монанди ин яъне бисёр вазифаҳои дигарро низ иҷро менамояд. хуб, яъне дандонҳо. хуб, узви дигаре ки дар ковокии даҳон ҷойгир шудааст ва вазифаи асосии онҳо хуб газидан, майда кардан, яъне қима кардани маводи ғизоӣ мебошад. ба забони русия мегӯянд механическая обработка пищи, яъне ки коркарди механикии маводи ғизоӣ, яъне майда карда, хоида майда кардани маводи ғизоӣ мебошад. хуб, узвҳои дигаре ки ба ковокии даҳон онҳоро дохил менамоянд, ин ғадудҳои луобӣ мебошанд. яъне аслан агар гирем, ғадудҳои луобӣ дар ковокии даҳон ҷойгир нестанд. онҳо берун аз ковокии даҳон ҷойгиранд, аммо маҷроҳашон ба ковокии даҳон кушода мешавад ва вазифаи асосии ғадудҳо ин ҳосил кардани луоби даҳон мебошад. яъне луоби даҳон барои чӣ истифода мешавад? луоби даҳон барои тар ва намнок кардани маводи ғизоӣ, инчунин намнок нигоҳ доштани ковокии даҳон истифода мешавад. хуб, ба ғайри аз ин дар таркиби луоби ковокии даҳон ферментҳо ва моддаҳои химиявие вуҷуд доранд ки аллакай дар ковокии даҳон ба ҳазм кардани ғизо шурӯъ менамоянд. хуб, дар бораи дандонҳо, забон ва ғадудҳои луобии ковокии даҳон дар видеороликҳои оянда мушаххас ба шумо маълумот хоҳем пешниҳод кард. дар видеоролики имрӯза тамом. хуб, инчунин ба хотири шумо мерасонем ки
лайк мондан ва подписка карданро фаромӯш накунед, то ин ки видеороликҳои ояндаро мадди назар нагузаронед. Ташаккур ки бо мо будед. Хайр.